ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем дӯстон. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба WhatsApp роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба WhatsApp поделиса кунем. Марҳамат, рафте. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи тарафи Чапаев Калхозобод мешавад. тарафҳои аэропорт Карел гуфтагӣ аст. соҳибшон пеши наздикии бозоре. аз хона то бозор мегӯяд 3 километр роҳ аст ки таксиёш мегӯяд аз хона то ҳамин бозора 5 сомон роҳ аст. ҷои беҳтарин мегӯяд. 8 сотиқ замин бародарон ки 8 дар хона кардагӣ аст. 3 дар хонаш уже тавра барои хозина кардан, ремонт кардагӣ ва 5 дар дигараш хонаш коробка аст. об свед аст мега ҳаузи 25 тонага дора мега гирдаш маҳкам дарахтони мевадиҳанда дора пеши хона да мега мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо ҳаст. сирошна мефурӯша мега бо нархи 200 000 сомонӣ, боз арзон ва муомилаи хуб. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия аст. WhatsApp имо пайваст дорам, бо савдо ҳам мекунанд. 8 дар хона, 5 дар хонаш тайёр, яъне ки коробка аст, 3 дар дигараш хонаш тайёр барои зиндагӣ кардан. кадоме мехара мега бо арзонтар, кадом метавонед марҳамат дӯстони азиз, кадоме то хона хар бошед аз ҳамин тарафҳо, яъне ки ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, ина вариантҳои хуб аст ки арзон када метавонанд. лайка фаромӯш накунед ва навори моро силкаша дар WhatsApp мотон поделиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бародарон, қарор дорад дар тарафҳои Калхозобод норафта Чапаев мешавад. бародарон пеши мазури боев гуфтагӣ ҳастам ки маълумот аст ки ҷойша ки нафаҳмидем узри зиёд аз соҳибашон мегирем. мо чанд қайтон истем барои шумо хонда фаҳмонда истем. бародарон, кӯчаи якум кӯча гуфтагӣ аст. Чапаев мазури боев якум кӯча. бародарон, дар инҷа 24 сотиқ замин аст ки кадоме ки чанд қай мегирам мега замини обӣ аст. ҷои беҳтарин 1 сотиқи замин мегӯяд $1700 бо арзона мешавад. замини обӣ беҳтарин ҷо мегӯяд, ҳама ҷо одамо зиндагӣ доранд. чанд сотиқи мегирем ба шумо брида метиҳан мега ҳуҷҷатгузориша чон кадам метиҳан. кадоми обши мегирам мега арзон мекунем, 1 сотиқша мегӯяд арзон мекунам. 1 сотиқаш $1700. хоб, рақамҳои Тоҷикистон шуда аст. дар рақамҳо WhatsApp пайваст дорад. тарафи Чапаев, яъне ки аз Қурған болотар кадомитон мехаред марҳамат сирошна тамос гирен, бо арзона мекунем мега соҳибшон. шумо дам агарам хали замини фурӯшӣ, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан боша, сурат маълумотша роя кунед дар номераи имо WhatsApp, мо инам хи эълонда рекламада мегузорем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 82 микрорайон, яъне ки райони Сино 2. соҳибаш гуфтагӣ аст рӯпарои посолствои Эрон. якхонага квартира аст. бародарон, дар 4 ошина қарор дорад 38 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термис, отоплени пайваст дорад. хона ранги калон аст ки духонага мекунем. бародарон азиз, мешавад ки 38 квадрати метр. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ. савдо муомила дорад дар назди квартира. маълумоташа ба шумо фаҳмонд. бародарон азиз, 82 микрорайон, райони Сино 2, рӯпарои посолствои Эрон гуфтагӣ аст соҳибшон. сирош накадоми харидора мегӯяд биёд квартира аз пеш бинад, бо савдо ҳам дорад. аз шумо хоҳиш ки барои мо менатудан дариқ надоред дӯстони азиз, ҳамин як лайка монен ва имконият бошад навори моро дар WhatsApp мотон поделиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, дар кӯчаи Гулбута. бародарон, Гулбута наздикиҳои коргон кадоме ки медонад. обшим 2 сотиқ замин ки бародарон уже на стройко шуда, яъне ки кадагӣ аст. деволои хона намедонам чанд дар хонаш ана гуфтан, ҳамин хе рехтагӣ аст. хона мегӯяд нимколосоз аст. далшахтон мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ. бозор наздикии бозор, яъне ки масҷид, мактаб, ҳамин чизо ҳаст. замини обӣ, яъне ки хай
дуруни шаҳри Собихона райони Фирдавсӣ дар Гулбута 140,000 сомонӣ каунтаридга муомилаам дорад. баҳодорине ки буданд ки дар комментара суроғ карданд ки аз территорияи Фирдавсӣ ҳамин тарафҳои поёни кору замин муна. Ина ба шумо вариант метавонед занг занед, пурра маълумоташ аз соҳибашон гирем марама. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад инам дар шаҳри Душанбе дар жилли массив гуфтага астад, пеши автобазаи 3 амихел маълумот астад. як хонага квартира астад дӯстон, дар сеюм ошона қарор дорад 24 квадрати метре ки обсвет, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, яъне ки хона ҳама чӣ дорад, мега ба ҳамаи чизош чораш мефурӯшем. яъне ки чизои лозимӣ, мебел, мисол нами кухни, гарнитур, бардорон, нами диван, кресла ва ҳама чӣ дорад, мега бо ҳамаи чизи чораш мефурӯшем, мега срочно сум дар кунад бо нархи 280,000 сомонӣ. бо савдо ҳам дорад, мега кадоме ки харидори аниқа мега бо ҳамаи чизи чораш мефурӯшем, бо муомилаам дорад тарафҳои жил массив автобазаи 3. ба кадоме то ки маъқул аст маҳрамат хонар айдаст натиен, бо арзон ҳам мекардад маҳрамат занг занед. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ астад бародарон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Мачитон гуфтага астад, деҳаи Гулбоғ. ҳамин хел маълумот астад. 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона мегад, фундаменту рехтага қатӣ, якта ошхона, ҳамин хел чизош кати бародарон. 3 дар хона фундамент, 6 сотиқ замин, замини обӣ астад, одамо зиндагӣ доранд. фурӯхта мешавад бо нархи 50,000 сомонӣ, савдо ҳам дорад. шаҳри Ваҳдат, Мачитон, Гулбоғ. бародарон барои шумо бо чанд бор такрор кардага шумо иштибоҳ ки шумо фаҳмед. агар ки ба шумо замин ки лозим бошад маҳрамат бихо метавонед ки маълумотои пурраи дигараша гирем. 50,000 сомонӣ бо ягон қам арзонам дорад. шумо дам агарам хали замини фурӯшӣ боша, хона, квартира, мошин, маҳрамат сурат маълумот шарои кунем, мо намхе эълонда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ астад дӯстони азиз, инам дар пойтахт қарор дорад ки тарафҳои гипразем да гуфтага астад соҳибшон. як хонага квартира астад бародарон, дар якум ошона қарор дорад ки 40 квадрати метре, новостройка дома мега пол худ евроремонт кардагия. кухни, баня, ошхона ҳамаш астад бародарон, термиса дорад, хона ремонти беҳтарин, ҳамаи шароитош муҳайё астад. хоб новостройка дом шаҳри Душанбе гипразем да мега соҳибшон, полни худ мега хона омода астад. метавонед ки духонагам кнеша бо нархи 290,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, савдо ҳам дорад дар дуруни квартира. бенавал аз назар гузаронем, мега дурун берунша бинем, мега бо ягон чи муомила мекунем. яъне ки ҷои созда мега лаби роҳда ҳамаи чизои лозимӣ наздикишда ҳастад. бародарон чизе ки маълумоте ки соҳибшон агар дода бошад ки кам бошад, метавонед ки бо тамос гирифта бо маълумотои пурраша пурсед. маҳрамат занг занед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астад бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, нагуфтанд ки дар кадом маҳаллаи, деҳаи, кӯчаи ҷамоата бародарон, узри зиёд аз мо вобаста неста, ира соҳибшон пурра нагуфтанд. 11 сотиқ замин бародарон ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки 2 веран дорад мега, якта падвалам дорад мега. 11 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 веран ва падвалам дорад мега соҳибшон. срочно мефурӯшад мега бо нархи 180,000 сомонӣ, савдо ҳам дорад. обсуда хай ҳами як дуна сурат дошта ҳамира пешкаш кардианд. ба кадоме то ки аз территорияи Восе дар кӯбош ҳамхи хона маҳрамат тамос гирем, пурра маълумотша аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ астад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага астад, тарафҳои гипразем, гарадок пушти заправкаи Фарозда қарор дорад. доми нав астад бародарон, бо хайхтон аниқ када мегирен. духонага квартира астад бародарон ки дар шашум ошона қарор дорад, 44 квадрати метре. духонага квартира, шашум ошона, 44 квадрати метре, бо ҳамаи чизи чораш мегад мефурӯшем. об, свет, пастияни ҳастад, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термис, стиральни машина, кухни, гарнитур, яъне ки квартира бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад, ремонти беҳтарин, ҷоша мегад ҷои нағзад. бародарон чӣ маълумоте ки соҳиби шумо да пешниҳод кардага мо барои шумо фаҳмодем. кадоме то ки ҳамхе квартира ки дар кор аст бухтон аниқ када мегирем. бо нархи 270,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, савдо ҳам дорад. бо духонагай тарафҳои гипразем, пеши заправкаи Фароз, бо ҳамаи чизи чораш. маҳрамат тамос гирен. шумо дам агарам хали квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин бошад барои реклама кардан, сурат маълумот шарои кунем, фурӯшта мегузорем.
хонахои фуруши назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Навбаҳор гуфтага ҳастад соҳибшон. ноҳияи Файзобод тарафҳои деҳаи Навбаҳор 11 сотиқ замина бародарон ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки ремонти замонавӣ дорад. дута ҳамом дора мега бочкаи калон барои об вақте ки агар об набоша мега бочкаи калон, термиз, ошхона, баня, кухни, дута ҳамоми замонавӣ кардагӣ ҳастем мегӯяд. оғул, кухни, аловхона, дарахтори мевадиҳанда ҳамаш ҳаст мега ремонти хона беҳтарин не ки хай суръатҳои хонаш камтара ка не ки мега ремонташ ҳамаша нав кардагием хонаи навсохт ҷои беҳтарин ҳамаш замонавӣ. бародарон хай бисёри баъд гап намезанед, узри зиёд хотон бо кадомто мехаред тамос мегирен. бо нархи 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. арзонам муомилам дорад. ҳуҷҷат ҳамаш 100% боғча, дарахтони мевадиҳанда ҳамаша дора мега соҳибшон. кадом мехара мега бо арзонтар када метем. лайк бепул амонен ва имконият бошад навори моро дар васаи мотон позитсия кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон, қарор дорад инам дар тарафҳои Душанбе, райони Фирдавсӣ дар колхози Россия гуфтага ҳастаи соҳибшон. бародарон хона мега дарунаш калон ҳастаи ва бо ҳамаи чизи чораш мефурӯше мега соҳибшон. хоб сехонага квартира ҳастаи дар якум ошӯна қарор дорад 60 квадрати метре ки сехонага якум ошӯна, обсвет, баня, кухни, термиз, ҳамаи чизи чораш катӣ. нагуфтанд дар хона чӣ дора не ки бо ҳамаи чизи чораш мега соҳибшон. мумкин чизи дора бародарон хайра бухтон анех када мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ. савдо муомила дора мега ремонти беҳтарин, ҷошам ҷои 100% ҷои беҳтарин мега соҳибшон. колхози Россия, райони Фирдавсӣ бо ҳамаи чизи чораш катӣ. ва кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат тамос гирен, пурра маълумотша гирен. фақат бародарон ҳамин азобҳое ки мо барои шумо мекашем, монтаж мекунем, гап мезанем, илтимос агар бозам такрорша узри зиёд лайк бепула гузоред ва навора позитсия кунед. хонахои фурӯшии заминӣ ҳастад бародарон, хонахои фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар шаҳраки Мирзо Турсунзода гуфтага ҳастад деҳаи Истиқлол 3 хонаи 321 бародарон хеле маълумот ҳастад. 8 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки ошхона, баня, кухни, дегдонхона, ҳамин хел чизо дар дарахтони мевадиҳанда обсет вурӯшта ҳастад. ремонти хона мегад ремонтҳои беҳтарин, аббои ҳамаш кадагӣ ҳастад. ҷои соза мега соҳибшон. дар ҷои қариб 9 сотиқ замин мега 8.5 сотиқи ровна мега заминаш мегад. яъне 4 дар хона қатъи калидор, веранд ҳамаш қоидавӣ кадагӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ. савдо муомила дорад. бародарон қиматаи арзона иша хотон хулоса бурорен сирошка мегад мефурӯшем бо арзона мешавад мегад дар назди хона. маҳрамат кадомто маъқул аст тамос гирен. шумо дам агарам хали хонахои фурӯшии заминӣ бошад ё ки замини холӣ, квартира, мошин, мағоза, техника, сурат маълумот чарои кунем, мо инам хе фурӯшда мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.